ассалому алайкум дӯстон азиз. дар кор ҳастем, ростиш дар ҳиҷома. Ҳамин додара ки мо 2 моҳ шид гум шидаги аст аз Тоҷикистон, аз ноҳияи Ванҷай. Абубакр дар ҷое бошӣ, хоҳиш мекунам ба аҳли байта занг бизан, акӯҳо додаро видео кардаги ма ҳар як нафаре гум мешава, аз авлодош видео мегирам барои муҳофизати худам. Як гап хабар як попагаро шикоят накунанд. пеши ман видеои акаш ҳастай, мо фақат инҷа суратошо монда истем. илтимос бародаро, аз шумо хоҳиш мекунам видео на реклама доро, на гап хабар. ҳамин як лайк, комментария хутуба бизанед то ҳамин навор паҳн шава, як кас бибинаш. бародар дар ҷое бошӣ, аллоҳ аввал саломат бошӣ. дар сезо ҳастӣ, дар ягон зиндон ҳастӣ, дар ягон спецприёми, даққати ягон рафиқоте дар ҷои ягон ранҷидагӣ аз аҳли байт занг бизан ё хештавортонанд. бародаро, аз шумо хоҳиш мекунам як комментарияи хуб, гапи зиёдӣ назанед. мардум бо чӣ кор кунанд, ҳарчи наган нисбати ин оила ё ҳоз дар ғами фарзанданд. ин дарда шахсе ҳис мекунад ки дар ҳамин ҳол парвардигор дар ин ҳол ҳеч каса набиёра. худованд хайртон тия, раҳмат барои дастгиритон. ин рақамҳои акашан касе дидаш занг бизана. баъда ибайн машиникорам ҳастанд ки занг мезананд додарто дар ҷай да уҷа, як кадаме ки нафаротон гум мешаванд, занг мезананд 5000 парто ба пеша мерам, мо нишон медиҳем. боваршон накунед то нишон натиҳанд. хуб бародаро, худо хайртон тия. бовар накунед, намо дар ҳиҷомаим кор. ба ҳамон хотир раҳмат барои дастгиритон. хулоса ҳамин навора паҳн кунед. ассалому алайкум.